Barda, salam alaikum. Hamma навиштесан ки Абдуда ответте. Бародаро, ма дига ягон хел видео намекунам ва вақте ки ҳамин видеором када будам, гуфтам ки ҳамин аввалин ва охирин видео мешавад ва нуқтаи ман як ала чиз намедонам. ҳамун чизҳо қатъиан меестанд, барои ки у чизҳо дар кор нестанд, у чизҳо байни ма ва Абду буд ва ягон кас видео ждад накуна. ҳамун видеоро ма чиста барои мардума фаҳмондан ки мо ҳам хеле шидем, ҳамин ситуатсияда будем, айдили худмон чида дабавид накед. ҳаматон дар раҳмат ки мара правил нафаҳмиден ва ҳаматон хоҳиш ҳақоратш накунен, сторис да гапҳои хабариш наген. пешравита мехоҳем. Ассалому алайкум. Гуфтам бисёри баъд дар бораи Барон Абдурозиқ ягон сухан мекунем. Ҳардуш бачакҳои маладес гарани пешравӣ калон кардан. Ака ҳичкара звезда мегӯем ку када наметавонад, Аллоҳ худаш шӯҳрата метиҳа. Дар дасти Аллоҳ ҳар яка сабаб мешавада. Не толка Барон. Якм видеош вақте шаҳр омад қатима буд. Чанд кас як галаи больши мардами тоҷик дастгирӣ кардан Абдурозиқҷона. Худо нигаҳбонаш боша. Ҳар чиш нагин. Мошоллоҳ. Сағира ягона сағирая ки байрақи Тоҷикистона дар тамоми қитъаҳо бардоштагиай. Дастгирӣ кунен. Хеле ай тарафи худмонст ки хеле пешпо додан набошада. Берӯзҷон ту дабо далнеши бо пешравиҳо айтани ҳам додар ма ту дар раҳмат мегӯм. Бадбинӣ нашава. Ма ту кор нашид метонем бирем стройка кор кунем. Майдаст-мон меояд иншоаллоҳ. Не ки во солим нестам. Худо орад ҳамеша нигаҳбон боша. Ба қавли урусо паняди простит. Сағира продюсер шид, я тай дигара бигӣ тоте. Акура панимат када, жилуткаш майда худаши қак мазгиёшам шояд майда будагист. Пешравӣ омада, Аллоҳ нигаҳбон. дар ҳамин мавзӯи рӯз хостем мо ҳам ду сухане гуфта бошем. мега ки сагеро хуни дил додам ки бо ман ошно гардад, надонистам ки саг хун мехӯрад, хунхор мегардад. ака ҳамин хелак дар ҳама ҳолат фарзанди касон намекунад фарзандӣ. 100 тавқи тилло ба гарданаш барбандӣ, як тавқи тилло ба гардани хар бандӣ, ҳам бор ҳамекашад, ҳам бикунад фарзандӣ. лекин ба ҳар сурат чем айқа мардума сарсон сарвайрон кардана дар шабакаҳои иҷтимоӣ, шумо гуноҳҳои якдигариро сатр мекардем. аллоҳ ки саттор аст, сатркунандаҳоша дӯст медорад. ё ин ки гуноҳҳои якдигариро мебахшидем, аллоҳ ки бахшанда аст ва бахшонандаҳоша дӯст медорад. одамон аз дӯстӣ ёбанд бахт, душманӣ орад ба мардум рӯзи сахт. дӯстӣ поянда бод. ассалому алайкум. Окоҷон шитимӣ? Устод ассалому алайкум. Окоҷон шумо назми? Вай куртки дина гифтаги омоми? ҳамне вакидинку хединку. Теҷи манда. Инам кишта те. Зегап окоҷон. Каш. Ана код зега. Yo. Har notebook'am elimana. Notebook'e gireyim. Telefona gironte. Ma holi sim kartı mediyam. Ya arz koruya ma gironte. Aslı pul dodisku xedete. O piyori dreso qiyinti değil ki. Bodze elimana. Akam şumo xede dodigi biditku. Teyce tezes. Tezes. Bot. Ozer ma. Videoyu baronki Abdurozиқ damayku. دلم بودم آشاگرد موند فهمیدی؟ دوای پناهت به خدا احتیاط کن دنیا رو بین دنیا اکا جون باز میریم اکا شکلات میخره مغازین زورم نه میرسه غالیب جون. زور نمیرسه؟ نه زورم نه میرسه غالیب جون. خفه نشه Hazır Ahmet. Hazır Ahmet. زور نمیرسه ها؟ نه زورم نمیرسه غالیب جون. خفه A ver a música, ya que kayf mekini.
بخیر آدم برا بیاز کرد بخیر نگاه برنامه چی بسید برا گپ چپ همه آخه نوبوک پلانشت نگه آخه این همه یا پلانشت تو ما کریس های در تو بلا کم خیلی بلا نیسریوز نبوده ای بلا آخه ایرا گابزنی ایرا نگو بلا کنه خود تمام خیلی چی نبوده چومه کنی پشتیا چیمش کنی آخه چه ما اصحاب دمو آخه اصحاب دما کنما که ما اصحاب دمو салом алейкум дӯстони азиз, мардуми шаровманди тоҷикистон. рости гап дар ҳамин кор мо хама хуш карданӣ набудаму неки виҷдонамона бардошт. ҳамин дини шаб дар сайтҳои интернетӣ нисбати барон ҳамин абдурозиқ гапҳои пасту баланд зад, то ҳозир бовар ка асабом ба худ нестай. рости гап абдурозиқ ма ҳамин хел гуфтанем ки ту хато мекунӣ. ҳеҷ вақт одам ношагӣ намекунад. абдурозиқ фикр ки аввал чӣ будӣ, ҳозир кӣ шудӣ. ман медонистам як видеои пештара дар ҳамн болои кӯ мехондӣ, линҷикок дам кардагӣ сирх шумол задагӣ кафидагӣ буд. ҳамин барон буд ки худованд ҳамеро сабаб кард туро овард, мисол марказ овард, душанбе овард, мисол туро нигоҳубин кард, ҳам падар буд, ҳам модар буд. корномакӣ накӯ. ма туро бо гав мезанам абдурозиқ, корномакӣ накӯ. ҳолиам сири вақтай биё ай устодуд барон бахшиш бипурс. ман боварӣ дорам ки барон туро мебахшад. мара мебахшиву ту як дарахти майдаак будӣ, ҳамин барон туро калон кард, ҳамин нав айни мева течид ки корномакӣ кардӣ рафтӣ. абдурозиқ барони мо медонам чӣ хеле одамай. барои халқи камбағлои тоҷик хеле ёрдам кардагиай. иро худат 100% медонӣ. ту ба медиа ӯ хоҷаҳои хориҷӣ нашав. барои ҳамун ҳолиам сири вақт дорӣ биё ай барон бахшиш бипурс. бузургон мегӯянд ку бузургон саъдиё шерозиё таълим маде бадзодро, бадзод агар доно шавад санге занад устодро. баронҷон зиқ нашав, мо қатитем бародари азиз. ҳамин як абдурозиқ рафт, бо 100 абдурозиқи дига меяд. худованд ҳамаи нигаҳбон бошад. салом алейкум мардум. соат 1 шабай. аз хоб бедор шудем. поли мардум хов нест. салом аз тарафи ғарибӣ бар тарафи тоҷикистон. абрашени ма дар ту абдурозиқ. видеои барона дидам ба номи аъло аз чашмом об рехт. натонистам. ту як хита фикр намекардие? ту билад кӣ будӣ? маврият дамарда будӣ? ту хиёл мекунӣ Асхаб Тамаев намефаҳма, Хасбуланд намефаҳма, оли ва ё ҳама мешинанд сторис мекунанд, гап мезананд, гапи тура дар як ҷой. обрӯи тоҷика резондӣ, дар замин задӣ. ӯ байрақе ки ту бардоштӣ лучи намебардоштӣ. шармандаву пазор кардӣ ба номи Алло. обрӯи мардума дар замин задӣ. айрӯи пил шида. аёдат биромад ки дар қадира мехондӣ, сари либосат дар дури чирк буд, дар бу тафт шида намешид. 3 симплет медоданд, то саҳара байт мехондӣ. беҳрӯз тура гирифт овард, билад ҷои хову дод, билад либосу пард кард, билад 3 вақт авқота дар айти даси кампири модар нито што тура кидат кардӣ. дианда Аллоҳа ая ҷомии овай мехира. ту просто ё ба маслиҳат меромадӣ, ё меомадӣ ватан, дар отат месупоридад, ба даф мешидӣ, мерафтӣ. ман мирда вало қасам, ман мирда шумо зинда бародаро. ман хиёле кардам ягон хайпай, на ки то што берӯз гап мезанад, ҳама одама дуруд хурдестаиш. боварӣ кас намеояд охи ки чӣ хе як одаме ки билад бача мегиша меёри, дар охирон дар рӯ туф мекуна. ту баъд курнамак бидана парвардигор безеби бад нишон медиҳад. ба худо боварам кӯ ба амеди ӯ шайхи араб наша. кӯдакам бошӣ вазъията безеб мекунанд. ин интернет як чизе аст ки я мода меша, я мода мерае. ҳоли ирӯз маем дар публика ҳама мара тамошо мекуна, пага бо дар ҷои мая дига мерояд. ира аёдат нарор Абдурозиқ. фаҳмидӣ?
میشه روز پیشی بران میداری با زانو میزنی که در رو توف میکنه. با نام اعلی کدام مرده که کم ترک وجدانی مردی داره در همین ویدیوی بهروز خش ناراحت حس میکنه. این اما ساعت 1 شب بفرگی در مردگیم نتونستم به خدا وجدانم نمان مردنت به ناموس لوچی نمیبرداشتی بیرق تاجیکستان لوچی تو پاد نمیگفتی من تاجیکستانم. من دیگه نمیدونم چی بود. جای من با برکت یگان که دیگه گیره داخی افده یک تا گیره دستی اینجا بیاد اینجا بیاد یک تا گیره موافق طلب ای اکا هم قدم گیره